ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом ҳамватанону ҳаммеҳманони азиз ва забономӯзони бениҳоят гиромӣ. дарси ҳафтум аст аз силсила дарсҳои туркӣ барои навомӯзон. алифбои забони туркӣ ҳарфи э. экмек, экмек, экмек нон. элдивен, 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 элдивен дастпӯшак ёки дасткаш. элма, элма, элма себ. эв, эв, эв хона, манзил. ин буд дарси ҳафтум. то дарсҳои оянда худованд нигаҳдори якояки шумо бод.